Агар вай духтур маълумоти олии тиббӣ дошта бошад, дар муассисаи тиббии давлатӣ дар деҳот кор кунад. Чанд сомонӣ барои аскар дода мешавад? Бо сабаби беморӣ, агар аз рухсатӣ пеш аз муҳлат рухсатӣ шуда бошад, бо сабаби маҷрӯҳӣ ё ярадор, ҳамонам се категория дорад: сабук, миёна, вазнин, ва охиринаш, худо нишон диҳад, ин бо сабаби вафоти сарбоз ё хизматчии давлатӣ. Вазорати мудофиа ягон ҳисоботи кушода дорад? Ягон оморе, ки ба чанд нафари онҳо суғуртапулӣ дода шуд, нест. Умуман, ҳамин кӯмакҳои яквақта чӣ хел аст? Масъалаи гирифтани кӯмакпули яквақта ин қадар проблема нест, муаммо нест. Муаммо бисёртар дар вақти гирифтани суғуртапулӣ. Салому алайкум, бо шумо Ҷамшеди Маъруф. Хушомадед ба «Дастархон».